Дӯстони азиз, мехоҳед, ки забони русиро хеле зуд омӯзед? Ин тавр бошад, аз аудиокитоби мо истифода баред ва бо кӯмаки ин китоб забони русиро омӯзед. Китоби мо аз грамматика, словарь, разговорник, диалогҳо ба забони тоҷикӣ ва ба забони русӣ иборат аст. Китоб барои ҳама телефон мешавад: Android, iPhone, планшет ва ҳатто ки дар компютер низ истифода бурда метавонед. Агар хондани китоб ба шумо маъқул набошад, агар шумо метавонед аудиои ӯро гӯш карда ин китобро пурра омӯзед. Барои харидорӣ кардани ин китоб ба ҳамин номере, ки дар экран маълум аст, бо тариқи WhatsApp, Telegram, Imo, Viber муроҷиат кунед. Агар маълумот ба шумо камтарӣ кунад, ссылкае, ки дар описании ана ҳамин видео ҳаст, аз ҳамон ҷо шумо дар бораи китоб пурра маълумот гирифта метавонед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси имрӯзаи мо дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Дарси 11-ум. Агар шумо дар канали мо аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписатьсяро пахш намоед ва агар дар видео маъқул шавад, метавонед лайк монед. Дар ин дарс мо чӣ хел ва ин дарсро бояд чӣ хел шумо фаҳмед? Ман дар ин дарс ба шумо ҷумлаҳоро бо забони тоҷикӣ нишон медиҳам ва онҳоро мо баъд ба забони русӣ бо кӯмаки луғат ва албатта грамматика тарҷума мекунем. Ин дарс ба шумо кӯмак мекунад, ки дар забони русӣ луғатҳоро дуруст ҷобаҷо карда ҷумла созед. Хуб, агар тайёр бошед, дарси имрӯзаамонро мо бо шумо оғоз мекунем. Рафтем. Хуб, якум иборае, ки мо бояд бо шумо ҳозир аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ тарҷума намоем. Ҳамаш хуб аст, хавотир нашав. Ҳамаш хуб аст, хавотир нашав. Ҳамин ибораро мо бояд ҳозир бо шумо тарҷума кунем. Хуб, хавотир нашав мешавад не беспокойся. Не беспокойся. Не беспокойся. Хавотир нашав. Луғат дар экран маълум аст. Ва дуюмаш хуб аст. Порядке. Хуб аст. Порядке. Ва ҳамаш мешавад всё. Ҳамаш мешавад всё. Не беспокойся. Хавотир нашав. Порядке хуб аст. Ва ҳамин се луғатро шумо бояд якҷоя намоед ва ибораро аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ тарҷума кунед. Хуб, ман ба шумо 10 секунд вақт медиҳам. Хуб, беҳтарин, дӯстони азиз, фикр мекунам, ки шумо ҷавобро дуруст ёфтед ва ҷавоб ҳамин тавр аст. Всё в порядке, не беспокойся. Всё в порядке, не беспокойся. Чӣ тавре ки дар забони тоҷикӣ буд ҷумла, ҳамон тавр ба забони русӣ низ тарҷума шуд. Лекин ин ҳолат дар ҳама вақт ҳамон тавре ки ҳаст, ҳамин хел тарҷума намешавад. Дар баъзе ҳолатҳо. Ҳамаш хуб аст, хавотир нашав. Всё в порядке, не беспокойся. Ана акнун мегузарем ба дигараш. Барои чӣ ба ту адабиёт маъқул аст? Барои чӣ ба ту адабиёт маъқул аст? Адабиёт ин фан аст, фан. Ва маъқул аст ин нравится. Нравится. Хуб, ба ту мешавад тебе. Тебе. Хуб, барои чӣ мешавад почему? Почему? Барои чӣ? Хуб, адабиёт мешавад литература. Литература. Адабиёт литература. Почему? Барои чӣ? Литература адабиёт. Нравится маъқул аст. Тебе ба ту. Ана акнун ҳаминро мо ҳамин чор луғатро якҷоя кунем ва ҷумларо созем. Ба шумо ин дафъа 20 сония вақт. Хуб, беҳтарин дӯстони азиз, беҳтарину беҳтарин. Фикр мекунам, ки ҷавобро дуруст дарёфт намудед ва ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст, дӯстони азиз. Почему тебе нравится литература? Почему тебе нравится литература? Ҳозирак дар пеш гуфтам, ки ҳама вақт он тавре ки дар забони тоҷикӣ меояд, ҳамон тавр ба забони русӣ тарҷума намешавад гуфта. Ва дар ин ҷо мо ва шумо бояд ҳаминро шумо мебинед, ки дар забони тоҷикӣ чӣ хел буд ва ба забони русӣ ҷойҳои ҷумлаҳо дигар шуд. Почему тебе нравится литература? Яъне адабиёт дар забони русӣ дар охир омад. Хуб, мо бошад ба дигараш мегузарем. Мо китоб ва ҳикояҳо мехонем. Мо китоб ва ҳикояҳо мехонем. Бениҳоят ҷумлаи содда, осон, ҳаминро низ бояд мо тарҷума намоем. Ва бубинед, дар инҷа мехонем мешавад читаем. Мехонем, читаем, читаем. Глагол читать. Мы, мо, мы, мо. Хуб, ҳикояҳо мешавад сказки, сказки. И мешавад ва. Мо ин мы, ҳозир. Китоб, книга, книга. Хуб, якта бо якта ҳозир ба шумо такроран мегӯям. Мы мешавад мо, китоб, книга, ва мешавад и, ҳикояҳо, сказки, мехонем, читаем, мехонем, читаем. Мы сказки и книги читаем. Акнун ман луғатҳоро якта бо якто гуфтам. Ман намедонам, ки чӣ хел ин ба русӣ тарҷума мешавад. Ба шумо 20 сония вақт. Хуб, беҳтарину беҳтарин, 20 сония вақт достаточно буд барои фикр карда ҷавобро навистан. Ба мо китоб ва ҳикояҳо мехонем. Мы читаем книги и сказки. Мы читаем книги и сказки. Мо китоб ва ҳикояҳо мехонем. Хуб, ба дигараш мегузарем. Ба ту бисёртар китоб хондан ё бозӣ кардан маъқул аст? Ба ту бисёртар китоб хондан ё бозӣ кардан маъқул аст? Албатта, ибораи бениҳоят дароз аст, но ҳар он қадар мо кӯшиш мекунем бо шумо соддатар карда ба шумо мефаҳмонам ва шумо тарҷума мекунед. Ба ту бисёртар китоб хондан ё бозӣ кардан маъқул аст? Хуб, луғат ё мешавад или, или. Ба ту, что тебе, что тебе. Ба ту акнун что гуфта чиро дар назар дорад. Хуб, маъқул аст, нравится, нравится, маъқул аст. Хуб, китоб хондан, читать книги, читать книги. Бисёртар мешавад большой или, бахшиш, больше, больше, бисёртар, больше. Ва бозӣ кардан мешавад играть, играть, бозӣ кардан, играть. Бубинед, ба ту бисёртар китоб хондан ё бозӣ кардан маъқул аст? Что тебе, ба ту, играть, бозӣ кардан, или, ё, больше, бисёртар, нравится, маъқул аст, читать книги, китоб хондан. Бениҳоят луғати зиёд, ду, чор, шаш луғат, ва шаш луғатро шумо якҷоя кунед ва ибора созед. Ин дафъа ба шумо 30 секунд вақт. 30. Хуб, дӯстони азиз, беҳтарин, мана 30 секунд гузашт ва фикр мекунам, ки шумо дарёфт кардед. Что тебе больше нравится, читать книги или играть? Ба ту бисёртар китоб хондан ё бозӣ кардан маъқул аст? Что тебе больше нравится, читать книги или играть? Фикр мекунам, ки бисёриҳо дарёфт карданд. Он шахсое, ки хато карданд, ман ба онҳо мегӯям, ки зиқ нашавед, ин беҳтарин ҳаст, агар ҳаминро нисфашро дуруст ёфта бошед ҳам, зеро ки ин бениҳоят ҷумлаи дароз буд ва инро даже яке аз баъзе забондонҳои беҳтарин низ дуруст тарҷума карда, ҷобаҷо карда наметавонанд. Ва мо бо шумо бо ба дигараш мегузарем. Омӯзгори мо беҳтарин аст. Омӯзгори мо беҳтарин аст. Хуб, мо наш. Мо наш. Учитель омӯзгор. Учитель омӯзгор. Беҳтарин замечательный. Замечательный. Беҳтарин. Замечательный. Беҳтарин аст. Беҳтарин, беҳтарин аст мешавад замечательный. Хуб, се луғат ҷобаҷо мекунем ва як ибораи дурусти русиро месозем. Ба шумо ин дафъа 10 секунд вақт. Хуб, беҳтарин, дӯстони азиз, фикр мекунам, ки дарёфт кардед. Омӯзгори мо беҳтарин аст. Омӯзгори мо беҳтарин аст. Наш учитель замечательный. Наш учитель замечательный. Омӯзгори мо беҳтарин аст. Хуб, дар ин ҷо низ чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ буд, ҳамон тавр ба забони русӣ тарҷума нашуд, балки ҷойҳои баъзе ибораҳо дигар шуд. Наш дар мо дар забони тоҷикӣ дуюм истодааст, афсӯс, ки дар забони русӣ аввал. Мо бисёри вақт местоимение, ҳамин указательный местоимениҳо дар пеш меоянд. Хуб, мо бошад ба дигараш мегузарем. Худатро эҳтиёт кун, дӯстам. Худатро эҳтиёт кун, дӯстам. Худатро эҳтиёт кун, дӯстам. Дӯстам мешавад друг мой, друг мой. Худатро мешавад себя, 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 худатро. Ва эҳтиёт кун, береги, береги, эҳтиёт кун, береги. Се луғат ва инро низ мо бояд чӣ кор кунем? Тарҷума намоем. Ба шумо 10 секунд вақт. Ва беҳтарин, дӯстони азиз, фикр мекунам, ки шумо дарёфт кардед. Худатро эҳтиёт кун, дӯстам. Худатро эҳтиёт кун, дӯстам. Береги себя, друг мой. Береги себя, друг мой. Береги себя, друг мой. Хуб, ман фикр мекунам, ки бисёриҳо ин ҷавобро дуруст ёфтанд ва ҳамаи шуморо табрик мекунем ва мо ба дигараш мегузарем. Ман намедонам, ки ту куҷо кор мекунӣ. Ман намедонам, ки ту куҷо кор мекунӣ. Кор мекунӣ, работаешь, работаешь. Кор мекунӣ, работаешь. Я, ман, я, ман. Где, где, куҷо, куҷо. Ты мешавад ту, ты, ту. Ва намедонам, не знаю, не знаю. Я не знаю, где ты работаешь. Мумкин ҳамин тавр бошад. Агар луғатро бубинед, чӣ хел ҷобаҷо шудагӣ аст. Хоб, я ман, не знаю намедонам, где куҷо, ты ту, работаешь кор мекунӣ. Хоб, дар ин ҷо низ панҷ луғат маълум аст ва Панҷ луғатро мо ба шумо нишон додем. Ҳаминҳоро бояд шумо якҷоя кунед. Хоб, боз ба шумо 20 сония вақт. Хуб, беҳтарин, беҳтарин дӯстони азиз, ва ман фикр мекунам, ки бисёри шумо дарёфт намудед. Ман намедонам, ки ту куҷо кор мекунӣ. Ман намедонам, ки ту куҷо кор мекунӣ. Хуб, я не знаю, где ты работаешь. Я не знаю, где ты работаешь. Ман намедонам, ки ту куҷо кор мекунӣ. Я не знаю, где ты работаешь. Хуб, бубинед, чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ буд, ҳамон тавр ба забони русӣ тарҷума шуд. Ин ҷумла ҳамин тавр буд. Ман намедонам, я не знаю. Ту куҷо, ту куҷо, где ты, работаешь, кор мекунӣ. Ки дар ин ҷо дар забони тоҷикӣ ҳаст ва яке он ҷумла ё иборае ки дар забони русӣ нишон дода намешавад ва тарҷума надорад, ва барои ҳамин ҳам мо низ дар ин ҷо нишон намедиҳем. Хуб, мо бошад ба дигараш мегузарем. Анча шуда буд надида будем. Анча шуда буд надида будем. Хуб, бениҳоят ҷумлаи осон ва инро низ бояд мо бо шумо бо кӯмаки луғатҳо тарҷума намоем. Анча шуда буд давно, давно анча шуда буд. Надида будем, надида будем, не виделись. Давно не виделись. Давно анча шуда буд, не виделись, надида будем. Хуб, ба шумо 10 секунд вақт фикр кунед ва ҷавоби худро нависед. Беҳтарин дӯстони азиз, 10 секунд гузашт. Ман фикр мекунам, ки ҳамаатон дарёфт намудед ва ибораи дарёфт кардаи шумо ҳамин тавр буд. Анча шуда буд надида будем. Давно не виделись. Давно не виделись. Ва бубинед, дар ин ҷо низ чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ ҳаст ибора, ҳамон тавр ба забони русӣ низ тарҷума шуд. Такрорам мегӯям, дар ҳама ҳолат ин тавр нест ва бисёриҳо ҳама хеле фикр мекунанд, фикр мекунанд, ки чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ аст, ҳамон тавр ба забони русӣ тарҷума мешавад. Не, баъзе вақтҳо, бисёри вақтҳо дар забони русӣ қоидаҳои ҷумласозӣ аст, ҳамонҳо ба бояд шумо назар кунед ва аз рӯи ҳамонҳо тарҷума кунед. Чӣ ту кор намекунӣ? Чӣ ту кор намекунӣ? Кор намекунӣ, не работаешь. Кор намекунӣ, не работаешь. Хуб, ты, ту, ту мешавад ты. Чанд бор тарҷума кардем, бо такрор модари дониш аст. Ва чӣ мешавад что? Что? Се луғат дорем ва ҳамин се луғатро якҷоя мекунед, ба шумо 10 сония вақт. Беҳтарин дӯстони азиз, фикр мекунам, ки шумо дарёфт кардед. Чӣ ту кор намекунӣ? Чӣ ту кор намекунӣ? Что ты не работаешь? Что ты не работаешь? Что ты не работаешь? Чӣ ту кор намекунӣ? Бубинед, дар ин ҳолат низ мо мебинем, ки чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ буд, ҳамон тавр ба забони русӣ тарҷума шуд. Чӣ мешавад? Что? Ты мешавад ту, не работаешь, кор намекунӣ. Чӣ хеле ки аст, ҳамон тавр албатта тарҷума кардем, ин беҳтарин аст. Агар дар ҳама ҳолат ҳамин тавр мешуд, чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ аст, ба забони русӣ ҳам хел тарҷума мешид, омӯхтани русӣ бениҳоят осон буд. Афсӯс, ки дар забони русӣ қоидаҳои ҷумласозӣ ҳаст. Ва мо бошад бо шумо давом мекунем. Бо ман кор кардан мехоҳӣ? Бо ман кор кардан мехоҳӣ? Ҳамин ибораро низ мо бо шумо бо кӯмаки луғатҳо ҳозир тарҷума мекунем. Хуб, мехоҳӣ, хочешь, хочешь, мехоҳӣ. Бо ман, со мной, с мной, со мной хонда мешавад. Бо ман кор кардан, работать, работать. Бо ман, со мной, мехоҳӣ, хочешь, кор кардан, работать. Хуб, се луғатро якҷоя кунед ва ба шумо ман 15 секунд вақт медиҳам. Ва беҳтарин дӯстони азиз, фикр мекунам, ки шумо дарёфт намудед. Бо ман кор кардан мехоҳӣ? Бо ман кор кардан мехоҳӣ? Хочешь со мной работать? Хочешь со мной работать? Хочешь со мной работать? Бо ман кор кардан мехоҳӣ? Ва дар ин ҷо баъзе ҷойҳои ибораҳо дигар шуд ва хочешь мехоҳӣ, ки дар забони тоҷикӣ дар охир истодааст, дар забони русӣ мо дар аввал монда истифода бурдем. Хочешь со мной работать? Хуб, мехоҳӣ бо ман кор кардан? Акнун дар забони тоҷикӣ ин хел нависем нодуруст мешавад дар ҷиҳат бо ҷиҳати грамматикӣ, аммо дар забони русӣ со мной работать хочешь намешавад, балки дар забони русӣ хочешь со мной работать мешавад. Хуб, дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо қисми 11-уми дарси имрӯзаи мо, ки номида мешавад дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем, ба охир мерасад. Ман фикр мекунам, ки ин дарс зиёда аз 20 дақиқа давом кард. Зиёда аз 10 ҷумларо мо бо шумо аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ бо кӯмаки луғатҳо тарҷума намудем. Фикр мекунам, ки ин ба шумо кӯмак кард ва агар дар ҳақиқат ҳамин тавр бошад ва шумо хотя бы ягон чизро омӯхта бошед, хотя бы ҳамин дарс ба шумо ягон чиз дода бошад, агар ман бениҳоят хурсанд ҳастам ва агар дар ҳақиқат ҳамин тавр бошад, албатта бо лайк ва фикрҳои худ, ки дар комментария менависед, шумо метавонед миннатдори худро расонед ва мо низ аз ҳамун чи комментария ва лайкҳои шумо мефаҳмем, ки шумо дар ҳақиқат аз ҳамин дарс як чизро омӯхтед ва дарс ба шумо маъқул шуд ва мо қисми 12-ум, 13-ум, 14-ум, 15-ум, хуллас то ча он қадаре ки шумо мехоҳед барорем. Албатта дастгирии шумо ин пешравии мо аст. Албатта ҳар як лайк, комментарияи шумо ба мо мотиватсия медиҳад, дӯстони азиз. Ва дар охир як чизро гуфтанӣ будам, ки агар илоҷаш бошад, агар ҳамин дарсро дида бошед ва агар баъзе чизҳо нофаҳмо бошад, такроран бубинед. Агар ҳамаш хуб бошад, агар чанд ибораро шумо дуруст тарҷума кардед, ҳаминро шумо дар комментария агар менависед, бениҳоят зур мешуд. Албатта ин фикрро ва инро ман бояд дар сари дар оғози дарс бояд мегуфтам. Афсӯс, ки ин аз хотирам баромад ва ҳозир ба хотирам зад ва дар охири дарс гуфтанӣ ҳастам. Агар шумо дарсро то охир дида истода бошед, ба шумо як чиз, ки чанд ибораро шумо дуруст тарҷума намудед ва чандтаи ибораҳои ёфтаи шумо дуруст буд, илтимос, дар комментарии ҳамин таги ҳамин видео фикри худро ва ҷавоби худро нависед. Мо беҳтарин ва мо аз шумо бениҳоят хурсанд мешавем. Албатта бо шумо ман Лутфулло Элмуродов будам. То дарсҳои дигар дар паноҳи Худо бошед. Худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. Хайр, хайр, боз хайр.